бишкек аз душанбе хост ки нирӯҳояшро аз кони нафти каттатуз берун кашад. моҷарои миёни Тоҷикистону Қирғизистон ки рӯзи 24 октябр дар марзи ноҳияи Лайлак сар зад, мавзӯи суҳбати телефонии раҳбарони хадамоти марзбонии Тоҷикистону Қирғизистон буд. Қурмонқул Матенов ва Шерали Мирзоев ба қароре расиданд ки ҷониби Тоҷикистон фавран нирӯҳояшро берун мекашад. Ба навиштаи расонаҳои қирғизӣ рӯзи панҷшанбеи 24 октябр нирӯҳои марзбони Тоҷикистон ғайриқонунӣ ба минтақаи кони каттатуз ворид шуда талаб карданд ки фаъолияти ин кон аз сар гирифта шавад. додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ баҳси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон бо шабакаҳои телевизиони давлатиро қатъ кард. додгоҳ бо назардошти ин ки барномаи антинаҳзат дар шабакаҳои телевизионӣ на бо иқдоми кормандони шабакаҳои телевизионӣ, балки бо кӯшиши ҳукуматҳои маҳаллӣ пас аз харидани вақти барномаҳои телевизионӣ сурат гирифтааст, баҳси додгоҳи миёни ҳизби мухолифин ва шабакаҳои телевизиониро аз истеҳсолоти додгоҳӣ хориҷ кард. از این اون نوارایی که پخش کردن کسی یگام فایده اقتصادی دیده باشد، کسی یگام ضرر اقتصادی دیده باشد. بنابراین تعیینات سودی غیر قانونی به اساس است. ما در مهلت‌های مرافعه یعنی 10 شبانه روز به سود شهر دوشنبه برای بیکار نمودن آن شکایت داریم. дар Тоҷикистон дар синни 88 солагӣ Модари Ёқуб Салимови зиндонӣ собиқ вазири корҳои дохилии Тоҷикистон даргузашт. хешовандонаш мегӯянд ки қалби ӯ ногаҳон аз задан монд ва ӯ то охирин лаҳза дар фикри фарзандаш будааст. рӯзи ҷумъа наздикону хешовандон Ашурби Салимоваро дар оромгоҳи зодгоҳаш ноҳияи Вахш ба хок супурданд. соли 2011 Ашурби Салимова бо ташкили як нишасти хабарӣ аз матбуот хоста буд ки аризаи додашро ба мақомоти Тоҷикистон бирасонанд. ӯ аз шароити нигаҳдошти Ёқуб Салимов дар зиндони якҳуҷраӣ ва бад шудани саломатии фарзандаш шикоят дошт. Ёқуб Салимов барои кӯшиши табаддулоти давлатӣ соли 2005 ба 15 соли зиндон маҳкум шудааст. созмони имдодии наҷоти кӯдакон мегӯяд инсоният дар амри коҳиши маргу мири кӯдакон дар як даҳаи гузашта ба пешрафти чашмгире ноил шудааст. ба гуфтаи созмон ҳоло дар саросари ҷаҳон солона 6 миллиону 600 ҳазор кӯдак мефавтад ки ним баробар камтар назар ба солҳои 90 будааст. дар Тоҷикистон ҳам маргу мири кӯдакон нисбат ба солҳои 90 кам шудааст. агар дар 10 соли пеш 114 кӯдаки тоҷик ба 5-солагӣ нарасида ҷон медод, ҳоло ин рақам то 63 нафар коҳиш ёфтааст. каме бештар аз 50 соли пеш рӯзи 25 октябр унвони шоир ва нависандаи мардумии Тоҷикистон таъсис шудааст. ҳукумати шӯравӣ соли 1961 ин унвонро барои қадрдонии беҳтарин шоиру нависандагони ҷумҳурӣ таъсис дод. хабарҳои бештар дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳамзаминаи телефони ҳамроҳи шумо.